дар Ӯзбекистон бар тибқи натиҷаҳои расмии интихоботи рӯзи якшанбе Ислом Каримов барои бори навбатӣ президент интихоб шуд. Вай то соли 2020 ки он вақт 82 сола мешавад, ҳаққи истодан дар сари қудратро ба даст овард. мақомоти интихоботӣ гуфтанд, дар ин райдиҳӣ беш аз 91% шаҳрвандони қобили рай иштирок карданд. раиси комиссион гуфт, интихобот дар фазои орому бидуни қонуншиканӣ баргузор шуд. дар феҳристи давталабони курсии президентӣ дар баробари Ислом Каримов исми Ҳотамҷон Кетмонов, раиси ҳизби Халқи демократӣ, Наримон Умаров, раиси ҳизби Социал-демократи Адолат ва Акмал Саидов, раиси як маркази ҳуқуқи башарӣ наздик ба ҳукумат сабти ном шуда буд. интихоботи президентии Ӯзбекистонро аз пеш чун интихоботи бидуни номзадҳои воқеии мухолифин ва ғайри демократӣ интиқод карданд. ва ҳоло дар суҳбат бо мо Сироҷиддини Ислом, шореҳи радиои Озодлик аст. салом Сироҷиддин, натиҷаҳои расмии интихобот ки имрӯз соати 15 нашр шуд, чӣ мегӯяд ва умуман ҷараёни овоздиҳӣ дирӯз чӣ гуна гузашт? маркази комиссиони интихоботи Ӯзбекистон лаҳзаи пеш эълон кард ки рӯзи якшанбе ки интихоботи раис ҷумҳур гузашт, дар он ҷо раис ҷумҳури ин кишвар Ислом Каримов бо ҷамъ овардани беш аз 90% раи овоздиҳандагон баранда шудааст. тибқи омори расмӣ дирӯз беш аз 90% раи диҳандагон дар интихобот иштирок карда буданд. албатта ин омор фарсаҳҳо дур аз ҳақиқат мебошад, чун дар худи Русия беш аз 5 миллион муҳоҷири ӯзбекистонӣ зиндагӣ мекунанд ва онҳо ҳадақал 25% рай диҳандагонро ташкил медиҳанд. аммо шаке нест ки умдаи насли ҷавонон ки дар бо ғояҳои давлатдории Ислом Каримов бузург шудаанд, ба Каримов рай додааст. яке аз 4 номзади интихоботӣ шахсе бо номи Кетмонов буд ки бо вуҷуди дар ин райдиҳӣ як дастнишондаи ҳукумат буданаш таваҷҷӯҳи муайянеро ба худ кашидааст. ин таваҷҷӯҳ аз чӣ иборат буд ва ба кадом сабаб? райдиҳӣ ба Кетмонов эътироз алайҳи режими Каримов буд. ба назарам аввалаш ин аст ки аксари мардум ва ба сиёсати худкомаи Каримов бовар намекунанд. хаста шудааст, вале онҳо дигар шахсе ки тавонад кишварро аз буҳрон иқтисодию сиёсӣ барорад намешиносанд. дар кишвар аҳзоби мухолифин вуҷуд надоранд. ҳар гуна дигарандешӣ зери фишор аст. шояд ҳамин сабаб шуда бошад ки мардум ба Кетмонов раи худро додааст. Кетмонов нисбат ба Каримов хеле ҷавон аст ва ҳамагӣ 46 сол дорад, вале дар Ӯзбекистон ҳама хуб медонад ки имкони интихоб шудани Кетмонов баробар ба сифр буд. хуб, натиҷаҳои интихобот ба ин маъност ки Каримов курсии президентиро боз то 5 соли дигар ҳифз мекунад. бо ин вуҷуд ки натиҷа аз пеш ҳам маълум буд, ба назари шумо инро бояд умуман чӣ гуна қабул кард? ин ба маънои он аст ки дар сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар дигаргунӣ намешавад. 5 соли оянда ҳар дигаргуние ки шавад пас аз Каримов хоҳад шуд, мегӯянд коршиносон, ва инам ба назари ман як фикри амиқ аст. ташаккур. шореҳи бахши ӯзбакии радиои Озодӣ Сироҷиддини Ислом ба саволҳои мо посух дод.